салом ба ҳамаи мухлисони дастаи беҳтарини олам Барселона. Акнун мавсим оғоз шуд ва мо ҳам кори худро ҷоноктар мекунем. Дар ин канал акнун гапу чап бештар мешавад. Пас аз ҳама сагаҳои трансферӣ, машқу тамринҳо, рақобатҳои санҷишӣ, дар ниҳояти кор бозиҳои расмӣ оғоз гардид. Агар касе фаромӯш карда бошад, хотиррасон мекунем ки мо ба ҳайси қаҳрамони феълӣ ба майдон ворид шудаем. Мақсади мо дар Ла Лига дифои қаҳрамонӣ аст. Дар бозии аввал Барса ба мушкилӣ рӯбарӯ гардид. Омилҳои инро мо дар як видеои кӯтоҳ аз нигоҳи шахсии худамон гуфта мегузарем. Лайки худро гузошта метавонед моро давоми 5 дақиқа ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, то 5 чемпионатҳои аврупоӣ баргаштанд ва шумо метавонед ҳар як бозиёро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Рақиби якуми мо дар мавсими ҷорӣ Хетафе буд. Ин даста футболро кам медонад. Онҳо намуди варзишро омехта карда дар майдони футбол муҳорибаи тамбатан ва якҳарбаҳои шарқӣ нишон медиҳанд. Аввал дар бораи ҳайат, хави чунин бозингаронро ба майдон овард. Тер Штеген дар дарвоза, дифоъгарон Араухо, Кунде, Кристенсен ва Балде, нимҳиматгарон Ромео, Гюндаган ва Де Йонг, ҳамлагарон Педри, Левандовски ва Рафиня. Педри бештар тавассути канори чап дар ҳамла қарор дошт ва ба нимҳиматгарон ҳам кӯмак расон. Дар бораи ҳайати рақиб гап заданӣ нестам. Он ҷо танҳо қассобон ва устухоншиканҳо буданд. Худатон ҳамаро дидед. Ин ҷо дар бораи футбол ва ҷолибияти он ҳарф задан фоидаи надорад, чунки дар майдон футбол набуд. Хетафи футболи аврупоиро монда футболи амрикоӣ бозӣ кард. Дар калаи Ромео мӯи сар бештар аз футболи Хетафи аст. Ҷангу ҷидол, барқасдона задан, ҳамаро ба шӯру ғавғо хесондан, ҳамин аст тактикаи имрӯзаи Хетафе. Ба ҳар як бозингари Хетафе на корти сурх, балки маҳрумият аз озодӣ додан лозим аст. Охир ин чӣ намуди бозӣ буд, ки дар футболи муосир ҳамин тавр бозӣ мекунад? Ҳатто Атлетико аз ин сабки бозӣ даст кашида тозаву озодӣ бозӣ карданро пеша намудааст. Хетафе мисли Атлетико ба финали Лигаи Чемпионҳо аниқ намеравад. Барои то он ҷо рафтан, аввал ба худи Лигаи Чемпионҳо баромадан лозим аст. Хетафе бошад аз он хеле дур аст. Яъне мо гуфтанӣ ҳастем ки чаро Хетафе ин қадар худашро медаронад вақте ки ҳадафҳои бузург надорад. Мақсад фақат заҳр чакондан аст. Чун гуфтем дар майдон мо футболро надидем, пас дар мавриди тактикаву комбинатсия гап задан бефоида аст. Дар нимаи якум мо то охир ҳамаи ин бесару сомонӣ дар майдонро тоқат кардем, аммо Рафина дигар косаи сабраш лабрез шуду худро нигоҳ дошта натавонист. Аз удаи идораи торҳои асабаш набаромад. Бале, ӯ ба провокатсияи рақиб дода шуд ва корти сурхи арзанда гирифт. Аммо мебахшед, то амидам ҳар як бозингари Хетафе моро мезад, чаро ба онҳо корти сурх нишон дода намешавад. Танҳо дар нимаи дуввум Мата корти зарди дуввум гирифту шумораи ҳардуи даста баробар 10-10 шуд. Ба хави ҳам корти сурх нишон дода шуд, аммо хушбахтона ӯ дигар дар майдони футбол нест. Наход як лигаи бою сумдор, яке аз чемпионатҳои қавии аврупоӣ қудрате надорад ки системаи довариро ба назму тартиб дарорад, то дигар чунин ҳолатҳои баҳснок нашаванд. Чемпионат нав сар шуду сари ҳамаро доварон вайрон карданд. Акнун хулоса дар бораи бозии Хетафе ба ҳамон шакли бозӣ кард ки мехост. Онҳо ҳам бо дилхо роҳ мехоҳанд ғолиб шаванд, аммо магар ҳамин роҳи интихоб кардаашон ба онҳо обрӯ меорад? Агар онҳо омода бошанд то ба тамоми ҷаҳон бо ҳамин усул худро шинос намоянд, окей, бигзор ҳамин тавр бозӣ кунанд. Бале, Хетафе дағал бозӣ кард, хеле дағалона. Бале, довар худро аз даст дод, аммо магар ин дар Ла Лига бори якум аст. Ҳар касе ки Ла Лигаро ҳадди ақалли 1 сол тамошо мекунад, хуб медонад ки дилхо дастаи Бардалас ҳамин тавр бозӣ мекунад. Дилхо. Боварам нест ки хави ва бозингарон аз ин хабардор набуданд. Ба бозиҳо омода шудан воқеан кори душвор аст. Ин ба мо аз диванҳои бароҳат нишаста танқид кардан осон аст, аммо гап дар ин ки бозингарон барои омода шудан ба бозӣ миллионҳо мегиранд. Онҳо бояд омода бошанд. ба ҳар ҳол фаромӯш намекунем ки ин танҳо оғози мавсим аст. Ёд дорам ки Куман дар аввалин бозии худ бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард, аммо мавсимро ба нокомӣ хотима дод. Соли гузашта ҳам мавсим бебарор оғоз шуд, аммо дар ниҳоят мо қаҳрамон шудем. Ин бозӣ ягон чизро собит накарду нишон надод, аммо хеле нигарон аз онем ки Хетаферо барои чунин бозӣ ҷазо надодем. Шумо дар бораи ин рақобат чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.